салом дӯстони азиз маълумоти имрӯза дар бораи фарзонаи хуршед мебошад фарзонаи хуршед ёздаҳуи июли соли ҳазору нусаду ҳаштоду нӯҳ дар шаҳри кӯло ба дунё омадааст фарзона фарзанди сарояндаи машҳури тоҷикистон сурайё қосимова мебошад ва падараш хуршед раббиев милитсия мебошад фарзона фарзанди ягона дар оила нест инчунин апай сарояндаи машҳур шабнами сурайё мебошад соли дуҳазору8аш фарзона дар нуздаҳсолагиаш ба саҳна баромад ва бо якуми баромадаш диқхати мухлисонро ба худ ҷалб кард фарзонаи хуршед соли дуҳазору даҳ даст ба ҷиноят зад фарзона ҷинояткор фаррух розиевро барои гурезонидан аз зали суд ёрӣ дод барои ин кораш фарзонаро ду сол аз озодӣ маҳрум кардан соли ду азорусенздаҳ падари фарзонаи хуршед хуршед рабиев аз олам мегузарад фарзонаи хуршед ба ҳаҷ сафар мекунад ва баъди бозгашт аз сафар либосҳои тоҷикӣ мусулмонӣ мепӯшад мардум фарзонаи хуршедро ҳоҷибибӣ мегӯянд ва баъдан фарзонаи хуршед аз ин либосҳо даст мекашад фарзонаи хуршед понздаҳи сентябрии соли дуҳазору понздаҳ дар шаҳри кӯло бо фаридини хуршед оиладормешавад ва соли дуҳазору шонздаҳ духтарчае таваллуд мешавад ки номашро закия мегузоранд баз соли ду ҳазору ҳабдаҳ писаршае таблуд мешавад ки номашро муҳаммад мегузоранд ва бо сабабҳои номаълум фарзона аз фаредун ҷудо мешавад фарзонаи хуршед барои се соати хизматаш дар тӯй аз дувоздаҳ то бисёр ҳазор сомонӣ талаб мекунад ана ин буд маълумот дар бораи фарзонаи хуршед дӯстон обона шуданро фаромӯш накунед